ҳакимҷон Олимов, ки таҷрибаи 25-солаи ронандагӣ дорад, як соли ахир мегӯяд аз баҳсҳои камбуди роҳгирову додани бақияпулӣ халос шудааст ва гуфтаи вай дигар аз рӯи нақша мусофир бор намекунанд. Пула гирифта бақия дода намешне, вақти зиёдӣ намеравад. хуш омадед. сокинон ҳам мегӯянд ронанда бояд дар фикри каму зиёд будани мусофир набошад ва вазифаи худро иҷро кунад. вай фақат бояд роҳ нигоҳ кунад, ягон одам аз роҳгузарои одамон нагузарад. аз роҳандозии низоми пардохти электронии ситикард дар нақлиёти ҷамъиятии Душанбе як сол сипарӣ шуд. бо ифтихор гуфта метавонем ки тамоми таҳлилҳо, тамоми омор дар самти нақлиёт яъне дақиқу шаффоф шудааст. тарҳи ситикард бо маблағи беш аз $3 миллион сармояи авеста гурӯҳ дар муҳлати 5 сол, яъне то соли 2023 бояд амалӣ шавад. ҳоло аз 23 хатсайри Душанбе дар 18 тоаш роҳгиро ба василаи ситикард пардохт мешавад. нақлиётҳое ки дар хатсайрҳо ҳаракат мекунанд ба таври онлайнӣ назорат карда мешавад. ба таври мисол ҳоло дар хатсайри шумораи 3А 16 автобус дар ҳаракат ҳастанд ва то ин лаҳза соат 11:45 дақиқа аст. 3563 нафар аз ин нақлиёт истифода карданд ки маблағаш ҳам инҷо нишон дода мешавад. 3214 сомониро дар бар мегирад. дар монитори дуюм ҳаракати автобусу троллейбусҳо тавассути GPS дар хатсайрҳои шаҳр назорат карда мешаванд ва инҷо дида мешавад ки кадом автобус ё троллейбус дар кадом истгоҳ чӣ қадар таваққуф мекунад. дар монитори сеюм фаъолияти терминалҳое ки барои пардохти роҳгироҳ пешбинӣ шудаанд назорат карда мешаванд. масъулин мегӯянд корт ҷои пардохти нақдиро мегирад. мардум мегӯянд гоҳе роҳгиро дар нақлиёти ҷамъиятӣ ба шеваи қадим ситонда мешавад. онҳо ҳадс мезананд ки умри кортҳо ҳам тӯлонӣ нахоҳад буд. онҳо ба мушкилоти қаблӣ бармегарданд. масъулони тарҳи ситикорд мегӯянд ба ғайр аз кортҳои пластикӣ чиптаҳои яксафара ҳам омода карданд ки ниёзмандон метавонанд аз дасти ронанда харанд. сокинон мегӯянд ин гуна чиптаҳоро на ҳамеша аз дасти ронандагон пайдо мекунанд ва бояд онро зиёд кард. мо ҳам дар бархи автобусҳо мушоҳида кардем ки дар дасти ронанда чиптаи яксафара набуд. дигар ҷамоатҳо мебиёнд, мисол як рӯз ҳаминҷа меистанд, як проезд дар кӯрем, як борда дар кӯрем. Лекин ваё маҷбур мешаванд ки 10 сумда карта бихарам мисол. Ваё ин невигд на. баъзе аз сокинон мегӯянд барои пайдо кардани чунин кортҳо баъзан ба мушкилӣ рӯбарӯ мешаванд, чунки дар ҳудуди пойтахт нуқтаҳои фурӯши чунин кортҳо дар истгоҳҳо ҳамагӣ 3 нуқта боқӣ мондааст. гардиши мусофирон тариқи корти электронӣ дар нақлиётҳои шаҳр танҳо дар 5 моҳи имсол беш аз 14 миллион нафарро ташкил додааст. зимни пайгирии мавзӯъ маълум гардид ки феълан фоида аз ситикард ба 2 манбаъ равона мешавад. ҳамарӯза фоидаи ин тарҳ 75% ба ҳукумати шаҳри Душанбе ва 25% ба авесто гурӯҳ тақсим мешавад. шодмон ятим, алишер зарифӣ, озодӣ, Душанбе.